Ака, и шаҳра бие, Душанбе шаҳр хушрӯ шуда. Тамошо ку, ҳаловат бибар, додар. Ман барои чӣ овардум тура? Тамошо ку. Зур. Ҳами ӯ савол да ӯ рӯз ҷавоб додӣ ку, бо ҳами савола ҷавобша гирифтум ку, бо рафтум, боя саволи дига да сарам зад. О, додар, вақт шуда хондан дар кор. Ина мо ки хондагием, проблема нест. Чӣ саволе бугӯ, ман ҷошта ҷавоб бугӯм. Чӣ саволе боша, фарқ надорад. Ин савол медонӣ чӣ хеле? Ин савол дами ҳаёти одам, дарми ҳаёти ҳар як одам мешавада, ака. Ҳамин нигоҳ ку, ҳамин аруса, ина арус. Арус. Рӯзи тӯюш барои чӣ фатаи сафед мепӯшад? Ҳамин саволи оддитарина ту намедонӣ? Не, охи. Охе, арӯс дар рӯзи тӯй ба ӯ фатаи сафед мепӯшад, ки бахти сафед, роҳи сафед, дар зиндагӣ қадами аввали худша мегузора, ҳама чиз сафед боша, бахти сафед дошта боша, дар зиндагӣ пеши раҳш сафед бошада. Барои ҳамин чизи сафед мепӯшад. Шаҳ чӣ, барои чӣ костюми сиёҳ мепӯшадани? Шаҳ барои чӣ костюми буруки сиёҳ мепӯшад? Ту ҳамиро намедонӣ? Не. Э, э, хондан дар кор, додар. Барои и қабай костюми буруки сиёҳ мепӯшад, ки дига ҳамин рӯз рӯзи сиёҳтаринаш сар мешавад.